ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. пас аз ин вазъиятҳои хеле мушкили ҷаҳонӣ боварӣ дорам ҳаёти мо куллан тағйир ёфтааст, хусусан дар хатҳои парвоз, аэропортҳо, дохили самолётҳо дигаргуниҳои зиёд ба назар мерасад. ҳоло пеш аз ҳар парвоз вазъи саломатии сарнишин стюардессаро хуб аз назар мегузаронанд ва пӯшидани маска барои стюардессао ҳатмист. одамони сафедпӯш ҳама ҷойҳои салони самолётро пеш аз парвоз аз микробҳо тоза мекунанд, махсусан ҷойҳое ки дасти одамон зиёд мерасад. инчунин посадочни талонро ҳам тавассути телефон нишон додан мумкин аст. хеле ҳамаи шумо огаҳ ҳастед, якчанд рейсҳо буданд ки бачаҳои дар спецприёмникбударо бурданд. оиди пурра кушода шудани хатсайрҳо ҳоло ягон маълумоти аниқ вуҷуд надорад. умедворам дар наздиктарин вақт ба ҳаёти оромона боз бармегардем ва маълумотҳое ки ҳоло мегӯям дар оянда албатта ба шумо лозим меояд. фикр мекунам аэропорт барои мо як ҷои комфорт, яъне бароҳат аст. барои он ки мо вақти зиёдро сарф накунем, аз рейсҳо ва самолётҳои худ дер накунем, ҳама шароитҳо дар он ҷо муҳайё аст. бо вуҷуди ин ҳама шароитҳои хуб, лекин ҳолатҳои ногувор низ зиёд ба чашм мерасад. агар аз самолёт дер мондед, чӣ бояд кард? ҳангоми қатъ гаштани рейс оё маблағи билетҳои безвозвратни, яъне бебозгаштро гирифтан мумкин аст? чаро рейсҳои самолёт задержка, яъне дар вақташ намепарад? ҳангоми дохил шудан ба аэропорт боре аз шумо талаб карданд ки экрани телефонатонро гирон кунед. чаро ҳамаи телефонҳо режим полёт ё ин ки авиарежим дорад? ин ва дигар маълумотҳои боз ҳам ҷолиб дар видеои имрӯза. ҳоло мардум зиёд занг зада бисёртар моделҳои навро мепурсиданд. мо бошем партияи калони моделҳои нави телефонҳоро аз компанияи Redmi ва Samsung қабул кардем. аз Samsung A41, M11, M31, M41, инчунин A51 ва A30s низ ҳаст. аз Redmi бошад Note 9, Note 9s, Note 9 Pro, Mi Note 10, 10 Lite ва боз Redmi Note 8, Redmi 8, Redmi Note 8 Pro ин моделҳо низ ҳаст. мо телефонҳоро дар Москва ва гирду атрофи он то хона доставка карда метавонем. доставкаи мо дар дохили МКАД Б+ ба дигар шаҳру посёлкаи Федератсияи Россия низ тариқи почта равон мекунем. касоне ки нархҳои телефонро диданиянд, силка дар описание ё ин ки дар комментарий мегузорам, даромада бинед. агар телефон заказ карданӣ бошед, ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. вақтҳои пеш дар авиакомпанияҳо супоридани билетҳо зиёд ба назар мерасиданд, яъне билетҳоро мехариданд, дар рӯзи парвоз отказ мекарданд. албатта ин чиз ба зарари авиакомпанияҳо буд, чунки ҳамаи ин билетҳоро фурӯхта наметавонистанд ва самолёт маҷбур мешуд бо баъзе ҷойҳои холӣ парвоз кунад. ин ҳолатҳоро авиакомпанияҳо ба назар гирифта билети безвозвратни, яъне бебозгаштро фикр карда баромаданд. аз ин билетҳо отказ карда намешавад. ба як чиз диққат диҳед дӯстон, авиакомпанияҳо барои он ки ин билетҳоро фурӯхта тавонанд, нархашро хело арзон монданд. дӯстон, билетҳои бебозгаштро харидан мумкин аст дар ҳолате ки шумо аз худ боварӣ доред ва дар ҳамон таърихи рӯз метавонед парвоз кунед. як чизи муҳим, агар рафту дар ҳамон таърихи рӯз парвоз карда наметавонед, то 3-4 рӯз мондан имкон доред билетро иваз кунед, яъне метавонед ба дигар таърихи рӯз гузоред то билет насӯзад. маблағи ин билетро танҳо дар 3 ҳолат гирифтан мумкин аст. якум, агар рейси шумо аз тарафи авиакомпания атменид, яъне қатъ шавад. дуюм, бо баъзе сабабҳо шуморо дар он рейс ҷой карда наметавонанд. сеюм, агар рейси шуморо зиёд задержка, яъне боз доранду аз ин чиз нақшаҳои шумо иваз мешаваду ва парвози шумо дигар маъно надорад. ин маънои онро дорад ки бо сабабе ки худи авиакомпания барои шумо эҷод кардааст, метавонед пули худро гиред. дер мондан дар самолёт ин бадтарин ҳолат барои шахси парвозкунанда аст, зеро самолёт интизор намешавад. биёед ҳамроҳ дида меборем ки чӣ гуна аз ин ҳолатҳои вазнин бояд баромад ва чиро бояд ислоҳ кард. ҳамавақт дар аэропорт 3 соат пеш ҳозир шавед.
одатан регистратсия яъне ба қайдгирӣ 2-3 соат пеш аз парвоз оғоз мегардад ва 40 ё 60 дақиқа то парвоз маҳкам мегардад. дар байни ин 40-60 дақиқа ҳозир шудан дар аэропорт бефоида аст. ба самолёт роҳ намедиҳанд ҳатто агар самолёт парвоз накарда бошад ҳам. дар ин ҳолат як имконияти хуб аст. ба аэропорт занг зада аниқ мекунед кай регистратсия ба охир мерасад. фарз кардем пас аз 40 дақиқа регистратсия маҳкам мешавад. ҳоло ҳам дер нашудааст. худро ба даст гиреду регистратсияро дар ин рейс тавассути сайти авиакомпания ё программи телефонӣ анҷом дода пасадишни талонро дар телефони худ гиред. инро печат кардан лозим нест. тавассути экрани телефон нишон медиҳеду халос. дар роҳ вақтро аз даст надода сумкаҳои худро ҷобаҷо кунед. чизҳои бисёр заруриро дар ручной клад яъне сумкаи дастӣ ҷой диҳед ва багаҷи худро ба одаме ки шуморо ҳамроҳӣ мекунад монед. ин корро мекунем то дар аэропорт барои супордани багаҷ вақт наравад. парвозро расондан муҳимтар аст. режим полёт ё авиарежимро барои чӣ дар телефон ҷой карданд? режим полёт яъне аз номаш маълум аст ки бояд ин режимро ҳангоми парвоз фаъол кунем, зеро ин кор барои бехатарии мову шумо аст. ҳангоми фаъол кардани ин режим телефон ягон мавҷро қабул намекунад. танҳо файлҳои дар хотираш бударо истифода бурда метавонем халос. агар телефонро ба режим парвоз намонем оё ягон хатар дорад? парвоз ва нишастани самолёт лаҳзаҳои асосӣ ва хатарноктарин барои лётчик ба ҳисоб меравад. дар ин вақт сарнишин бояд бо кормандони аэропорт аниқтараш диспетчер дар алоқа шуда дақиқ шунидани ҳар як сухани диспетчер муҳим аст. гуфтугӯи онҳо тариқи системаи навигатсионии самолёт сурат мегирад. аз ин рӯ фаъол будани телефон, планшет инчунин дигар техникаҳои электронӣ ба системаи алоқаи самолёт халал ворид карда шунидани суханҳоро мушкил мекунад. чӣ тавр? чунин садоҳои нофорамро мо ҳангоми телефон дар назди радио, калонкаҳои мусиқӣ ё телевизор будан касе ба мо занг зад мушоҳида кардаем. ғайр аз ин сигнали мавҷҳои телефон ба дигар системаҳои самолёт таъсир карда ҳангоми нишастан ва парвоз ба ҳолатҳои садамавӣ оварданаш мумкин аст. албатта инро ҳеҷ як кадоми мо намехоҳем. хушбахтона то имрӯз ягон самолёт аз фаъол будани телефон ба садама дучор нашудааст, вале чанд садамаҳое ки ҳангоми парвозу нишастан рух доданд сабаби онҳо то имрӯз муаммо мемонад ва шояд сабаб ин бошад, худо медонад. ба ҳар ҳол дар урфият мегӯянд эҳтиёт нисфи ҳаёт. аз ин сабаб мо барои бехатарии худ ва дигарон бояд қоидаҳои талаб шударо риоя кунем. акнун инҷо саволе ба миён меояд. наушникҳои беспроводной яъне бесимро чӣ хел бояд истифода бурд вақте ки телефон дар режим полёт аст? ягон мушкилӣ надорад. пас аз фаъол кардани режим полёт ба настройки телефон ё аз болои экран блутузро пайдо карда гиронед. озодона ба наушник пайваст карда истифода кунед. инҷо шумо ягон қоидаро вайрон накардед, чунки телефон дар режим полёт аст. Уважаемые пассажиры, рейс 756, компания эстонских авиалиний «Быстрый ветерок» задерживается. Просьба пассажиров подойти. ягон шахси парвозкунанда дар аэропорт ин чизро шунидан намехоҳад, чун интизор шудан хело душвор аст. донистан мехоҳед сабаби саривақт напаредани самолёт дар чист? бисёре аз мову шумо фикр мекунем ҳавои бад ба парвози самолётҳо таъсир намерасонад. ин дуруст аст. дар ҳақиқат самолётҳои ҳозира тавре сохта шудааст ҳавоҳои бад, раъду барқи хело шадид ки бисёр рух медиҳад таъсир намерасонад. аммо дар баъзан ҳолатҳо ҳаёти садҳо одамон ва ин самолётҳои қиматро зери хатар намегузоранд. ин яке аз сабабҳои задержка яъне боз истодани самолёт шуда метавонад. самолётро одатан пас аз нишастан аз тафтиш мегузаронанд. рафту ягон камбудӣ дар самолёт пайдо шуд, зуд ба таъмир оғоз мекунанд. агар таъмир дар вақти ҷудошуда ба анҷом нарасид, маҷбур мешаванд ки рейсро каме боз доранд. дар самолёт хӯрок, баъзе нӯшокиҳо барои мусофирон медиҳанд. одатан хӯрокро пеш аз парвоз ба самолёт меоранд. баъзан аз сабаби зиёд будани рейсҳо хӯрокҳои тайёрро саривақт овардан наметавонанд.
ин чиз ҳам боиси боздоштани рейс мегардад. тобистони гузишта ба ман як ҳолати дигар рух дода буд. Рейси моро 1.5 соат задержка карданд. самолёте ки бояд моро мебурд дер омада расид. сабаби аз ин задержка шудани самолёт дар он буд ки аз он тараф дер омад. яъне сабабҳое ки дар боло гуфта гузаштам шояд яке аз инҳо дар он ҷо рух дода бошад. ин маънои онро дорад ки задержка дутарафа шуд. сабабҳо хеле зиёд ҳастанд, аммо вақт кам аст. ҳамаашро гуфта наметавонам. дӯстон, чизҳои асосиашро ба шумо гуфтам. дар сумкаи даст бо худ гирифтани об, айрозол ва баъзе намуди гелҳо мумкин аст, ба шарте ки ҳаҷми зарф аз 100 мг зиёд набошад. саволе ба миён меояд: чаро бо худ гирифтани меъёри зиёди ин моеъҳо манъ аст? мақсади асосӣ ин моеъҳо дар даст набошад. дар багаж миқдори он муҳим нест. албатта ҳамаи ин барои бехатарии мусофирон аст. замона тағйир ёфт. хоҳ бовар кунед, хоҳ не, буданд ҳолатҳое ки ҷинояткорон дар даруни зарфҳои об ва ҳатто дар зарфҳои зубнаяпаста маводҳои тарканда дохил карданд. аз ҳамин сабаб ба ин чизҳо назорати махсус мебаранд ва аз берун бо худ гирифта ба самолёт дохил шуданро тамоман манъ мекунанд. дар ҳолатҳои сабабнок баъзе ин чизҳоро иҷозат медиҳанд. масалан, кӯдакони то 2 солае ки шири сунъӣ мехӯранд, шахсоне ки ҳангоми парвоз дору истифода мебаранд. лекин дар ин ҳолат бо худ гирифтани дорухати духтур ҳатмист. дар хотир доред ки инчунин гирифтани чизҳои тез ба монанди қайчӣ, корд, лезва, даравш, атфиёрка низ дар сумкаи дастӣ тамоман манъ аст. телефон на он қадар чизи бехатар ба ҳисоб меравад, зеро ҷинояткорон телефонҳоро низ мавриди истифодаи ғаразноки худ қарор доданд. скайнерҳои компютерӣ назоратбаранда чизҳои хатарноки дохили телефонро муайян кардан наметавонанд. телефонро ҳамчун як пораи металл нишон медиҳанд, ки кори ҷинояткоронро хеле осон мекунад. аз ин рӯ ҳангоми дохил шудан дар аэропорт талаб мекунанд то телефони худро як маротиба гиронед. бо ин шумо исбот мекунед ки ҳамроҳи худ телефон аст, на чизи дигар. ин буд якчанд маълумотҳои зарурие ки оиди самолёт ҷамъ намуда пешкаши шумо гардондам. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. ба шумо парвози озодро таманно дорам. хайр.